Assalomu alaykum bardaро, assalomu alaykum подписчико. Ҳамин мошин срочно фурӯшиай, соҳибиш мега сум дар корай. Бо нархи арзон мондестай 35000 сомон. Мошин документ дора, утилизация дора. Хоб, документош 11 моҳи дига. Ҳамин документ каданша 1 ҳафта шидагай бардаро. Ҳай соҳибиш сум дар корай гуфтестай мефурӯшам мега. Бо нархи арзон ҳамин 35000 сомон гуфтестай. Холати мошин бехат хуби бад истодагай, Mercedes Sprinter. Ина. Ҳоз даруноша понни обзор мекунем. Соли барориш 2001 солай мега соҳибуш. Ина мошин ягон камбуди дар надора. Ина мошина худтон хушрӯ тамошо кунен. Хуб. Ҳозир ина мерем даруноша понни сёнка мекунем. Шумо ами шери наро ятои лайкора бизанен. Ина холати ами салонош мантафон дора. Хай бардора и мошини деҳқона ами бор пор бизанен ва бой чида мешава. Ина. Хай мошин ра мегарда 100%. Ина. Хай адресора гав мезанем. Адрес ноҳияи дӯстӣ. Пеши мактаби 18. Участка Хабадионда қарор дора. Номрои соҳибша дар рӯи экрана мемонем, бемалол занг занен. 35 тамага бо муомилаи хушрӯ дора. Ай канали Муродов ТВ занг занен бародаро. Ягон муомилаи хушрӯ кадамия барои шумо. Ина. Мошина худтон хушрӯ тамошо кунен. Хай бародаро ина дига чӣ мегем? Sprinter Mercedes ҳами ресор дора, ина ресора шахтон тамошо кунен. То мошин то 4-5 тоннара бора мебардора. Ҳами сабзӣ мезанен, ягон чӣ дига мезанен, кумур мезанен, лубой чида рафтан мегира. Хай зинда ва сарбаланд бошен то видеои ояндара.